Доназӣ салом алейкум. 26 апрели соли 2026 ба шумо пешниҳод мекунам мондагии чормағзҳои пеканро. Ман ҳамин чормағзҳои пекан аст дар дохили гулдон. Бинед чӣ қадар калон шуда истодааст. ҳар яки ин беҳтарин чормағз шуда истодааст. Кадоме агар нагирад ҳамин, ман пурра гап мезанам ки пушаймон мешавад. 130 сомонӣ марҳамат камтара мондагӣ, 100 дона мондагӣ аст ё не. Манами ҳамаш пекан аст, то ҳамонҷо рафтагӣ як қатор пекан аст. Ҳамдорон азиз, марҳамат муроҷиат кунед. Чормағзи пекан аллакай калон шудааст. Агар фикр кунед ки хушк мешаваду метарсида бошед, нагирифта бошед, марҳамат, дига хушк намешавад. Мана ҳамаш баркардагӣ пекан чормағз беҳтарин чормағзи ҷаҳон аст, қиматтарин чормағзи ҷаҳон аст. дар ҳар як 10 метр якта мешинонед. 2 дона шинонед, тамом авротатонро аз чормағз мехӯронеду боз пул кор мекунед. 988 30 59 99 130 сомонӣ. Телефони 988 30 59 99 муроҷиат кунед. 130 сомонӣ дар Вардоб аст. Доставкаш то таксиҳои шумо ҳаст. дар паноҳи худо бошед.